Гуфтам ватанам дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам ватанам дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам чаманам сина аловистон шуд. Гуфтам чаманам сина аловистон шуд. Гуфтам ватанам дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам ватанам дилам зи ғам гирён шуд. Гуфтам чаманам сина аловистон шуд. Гуфтам чаманам сина аловистон шуд. Гуфтам ки кунам ҳикояти қисмати хеш. Гуфтам ки кунам ҳикояти қисмати хеш. Гап дар даҳанам сӯхт забон бирён шуд. Гап дар даҳанам сӯхт забон бирён шуд. Дунё дунё дунёе дунёи бевафост. Дилҳо дилҳо дилҳое дилҳои пурҷафост. Дунё дунё дунёе дунёи бевафост. Дилҳо. Салом алейкум тамошобино, умедворам хуб ҳастен, тансиҳат ҳастен. Мо имрӯз сари заминҳои ҷугориёмон омадем. Ра бинен ҳама шаймоносе ана уҷа литсеи президентия тамошобино, ана ҳамҷае ки мебинен ра бинен литсеи президентия, ана муқа хобгоҳ ҳам дора, ҳамашта дарашай ҷа сари заминомонай. Ҳама шаймонестая, чун она ози отайма кор кардеста ҳамҷада. Мози мерам пешиш, мара занг зад ки биё алафомона бибар. Ман алаф домадам. Раби чӣ хор бисёрай. Ова, о калонай. О. Ина ӯ чӣ коре када куне ки намедонам чӣ кор кард. Уна ӯ Фалишоев чӣ коре кард нафаҳмидим. Даамлави ӯ шуштагӣ буд. Мара дид хест. Отаамия заминомон. Хорора мебарем ё биёра? Очам ку? Я мошин бидрори бидравам та. Утари чӣ кунад намешава та? Наву мебанда пресс кунад намешава. Икон ба тоза мешавам биёҳош. Ина мешава ота. Ме бибанде намебарам. Ина баймондага она. Ҳар нарафтам. О, калон карда рафтӣ. Айна сайлигул хушрӯ шуда. Подписчико бинен, ма да бегаҳ чико калестам. Олуча чиндестам. Яке олуча форидаг ма. Нозанинам олуча олуча кард. Ма тор буромадам олуча чиндестам. Тор буромада олуча чиндестам. Нигоҳ кунед сатилчам дар поёнай. Ма тори девол даем. Даирора бинен тамошобино пуре шидая ки кабкабутай бо обозӣ. Ҳар бедам обозие мешава. Ра бинен пеш хонамонай. Раҳомон хай безебай. Ма оличо чиндестам да болоям тарсидестам, мегум сарам тов нахӯра ба ғалтам бо. Биёен ҳама каса олучахӯрӣ тамошобино. Ай. Поёна бинем, агаротомона усуда навови ҷигорӣ шинондаем ҷои карчикара пашара бинем чӣ қа бисёра ки айни афтоб даромаданше. Бинем пашара тоба да телефон метова пашаира би. Ай мо пеш пахтаҳай дайроай ҳам қа паша бисёре мешавад ки наи мехӯранд та. Ира бинем аҷоиб. Наиста шафтолуай зардолуай шафтолуамон гирифтай оли. Ма тарсидаистам да баландӣ. Ина подписчико инами қадар чиндум. Уқай надошта инами қадар чиндум. Ду дона слива. Бегада ҳама гов мебара. Ира бинед. Ой, тарафи мо омадистае. Тарсидам. Тарафи мо омад, тарсидам. Ҳаматон ба фикрам ки овои ватана ёд мекунем. Ман Россия будам, фақат овора ёд мекунам. Нозанӣ набинед тамошобино. Имрӯз инаме кирташа духта овардам. Даро ҳамаша тар кадай, бурукша тар кадай. Киртаи холиш мондай. Иҷа биё, иҷа биё. Киҷо мегирез мерай? Киҷо мерай? Киҷо мерай? Уна у чияй? Киҷо биём? Ҳа. Ма ами материалора я метришона 5 сми мегирам. Аз таткаошон мемона, ая ода мегирам, аз таткаш мемона 5 сми метиҳанд. Ма я метрай, я метр киртау поча мешава, боз зиёдтӣ мекуна ба нозанина. Ма сета гирифтам 15 сомон да. Инами ай ҳами бо се намуди дига, ду намуди дига гирифтам, бо ина ҳира гирифтам инами рӯз. Ина ҳами 30 сомонай, 3 метрай 30 сомонай. Ма да Кулоб рафта будам, Кулоб да пурсида будам, 3 метр 60 сомонай. Чӣ айб дора ки арзонш мефурӯшанд? Инамиқа айб дора. Инамиқа я разрез дора. И да почаи бурукш мебуроя. Ба ҳамон хотир арзонш мефурӯшанд. Агар не материалҳои хушрӯанд. Бинед чӣ хел фасонай. Ина материали танамам ай ҳамҷа гирифтагием 40 сомон. Безеб шида хай чанд оштагиемша. Ҳози ай алаф омадам бо чанг хок часпидаянша. Чӣ мехӯри нозанӣ? Тарбуз мехӯра. Ира бинед. Мехӯри тарбуз? Бидура тарбузаро биги бихӯр. Ира тахти намедимо. Чӣ мехӯри? Бира тарбузу харбузора биги. Бида. Мегири шона? Худат биги охи. Ина харбузора имрӯз ман 4.5 сомонӣ гирифтам. Ҳар рӯз 7 сум 8 сум буд. Ман худам кафидагиша гирифтам. Кафидагиш ба мазза ҳаст. Тарбуза 10 сум гирифтам. 10 сумай тарбуз. Харбуза арзон шидай. Нозанӣ набинед. Тарбуз мехӯрӣ? Тарбуз мехӯрӣ? Хай бухӯ ага не. Нигоҳ кунед. Не ки ами чӯчакша аҳ намепартояи. Чӯчак та кай мепартоӣ? Чӯчак та кай мепартоӣ? Чӯчак та парто. Ана партов бинед. Не, дига нафуч. Майлаш, биё, мада бушумша, бушумша, баъд чӣ кун, ба дадат биё.